Салом алейкум ба ҳама дӯстон бародарон, хуш омадем ба канали Азам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Азам Тавоев. Видеоролик имрӯз дӯстон чӣ хеле ки шумо медонед дар бораи ҷинной, дар бораи чизҳои тарснокай ва пеш аз видеоролика сар кардан ба шумо гуфтани ҳастам ки касе ки аз ҳамин ҳамун роликҳо наметарса ҳамон одамо тамошо кунад. Тайёред дӯстон? Тайёр бошед, сар рафтем. Дӯстон, имрӯз ман барои шумо видеороликҳоеро ҷамъ кардам ки агар шумо то охираш тамошо кунед, ман боварӣ дорам ки шумо шок мешавед. Агар то охираш тамошо кунед. дар шаб блогерони Испания як чизи хеле аҷоибро ба навор гирифтанд ки ин чиз ба мисли летающи тарелка буд ва ин блогерҳо аз думи ин хеле зиёд давиданд то ки инро ба навор бигиранд. Corre, güey. Corre, güey. Corre, güey. Corre, corre, corre. No hables, güey. Вано гуфта намонад ки ин блогерҳо ҳама вақт ба ҷангал дар шабӣ меоянд барои он ки ягон чизи ғайриоддиро ба навор гиранд. Аммо ин дафъа онҳо корабли инопланетиянонро ба навор гирифтанд ва баъдан онҳо ба даруни ҷангал даромаданд. Бинед ки як инопланетиянинро ба навор гирифтанд. Ин инопланетиянин хело ҳам ба инсон монандӣ дошт, аммо пӯсташ сафед буд. дар бораи ин видеоҳо бошад дӯстон, ман ҳеҷ чиз гуфта наметавонам. Агар шумо дар ин бора ягон чиз гуфтанӣ бошед, дар камера нависед. Барои он ки чӣ хеле ки мо дида истодем, ин качеликҳо ё ин ки ин тренажёр худ ба худаш ҷунбида истодааст, гӯё ки ӯро касе истифода бурда бошад. ҳамон қадаре ки ман дар бораи ин видео хостам маълумот ҷамъ кунам, аммо натавонистам. барои ҳамин агар шумо ягон чиз донед, хоҳиш мекунам дар комментария ҳатман нависед. ин видеоро бинед дӯстон ки ин кӯдак мехоҳад ки ба падару модараш чизи ғайриоддиеро нишон бидиҳад. хубтараш дӯстон, биёед худамон видеороликро тамошо мекунем. Where? Hold on. Let's have a look. Let's see what it is. It doesn't say. Get away from the window! Dad, get away from the window! инро агар мо русалка гӯем дӯстон, хато мекунем, барои он ки ин ба русалка умуман монандӣ надорад. барои ҳамин инро олимон одами амфибия гуфтанд ва боз гуфтанд ки ин ба даруни ин об омада наметавонад. мумкин аст ки ягон одам ба ин чиз мубаддал гашта бошад. ба фикрам дар сари шумо савол аст ки барои чӣ ин кӯдак инро худаш танҳо дид. бисёре рӯзномо дар таги ин видео гуфтанд ки ин кӯдак мумкин аст ки яке аз онҳо бошад, лекин худаш намедонад. як духтар дар шабӣ дар вақти сайру гашт карданаш бинед ки чиро ба навор гирифт. соҳиби ин видео худаш мегӯяд ки вақте ки ман инро дидам, худам шок шудам. қадаш қариб 40 метр баландӣ дошт ва овози хелоам тарснокеро аз худаш мебаровард. ва ба гуфтаи одамон гӯё ки ин овози гургро мебароварда бошад аз худаш ва гургҳоро ба пеши худаш даъват мекарда бошад. ва вақте ки гургҳо ба ин наздик мешаванд, онҳоро мехӯрад. соҳиби ин видеоролик баъд аз ба навор гирифтани ин роликаш ба беморхона меафтад ва бояд ки ба ин одам ифтихорнома дод, барои он ки бинед ки ӯ пеш аз ба беморхона афтиданаш чиро ба навор гирифт. дӯстон, ман ин роликро хеле оҳиста мекунам ва шумо худатон бинед. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. агар хоҳед ки дар канал ҳамин гуна видеороликҳо тез барояд,
моро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо чӣ гуна мешавад дӯстон? Комментария нависед, дар видео лайк монед ва видеоро ба дӯстонатон падалиса кунед. Хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.